салом ба якоякатон бинандагони беният гиромии радио зудӣ, умедворам хубу хуш ҳастед ва омодаи шунидани ахбори тоза. соат ба вақти Прагада ва дар Москав 12 аст. ман Шалои Гулхоҷа дар чанд дақиқаи дигар бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ва чун ҳамеша азизон аз роҳпарвозҳо ва қурби рубли русӣ ҳам дар Тоҷикистон бароятон хоҳам гуфт. ба навиштаи хабаргузориҳои Русия ба раҳбари тоҷикони Самара эҳтимоли ихроҷ ба Тоҷикистон таҳдид мекунад. тибқи гузоришҳо ба тахмини муфаттишон Саид Асрор Мирзоев шаҳрвандии Русияро дар соли 1990 борои ғайриқонунӣ ба даст овардааст. додгоҳи ноҳияи Советскии шаҳри Самара рӯзи 23 декабр шаҳрвандии Русияи Саид Асрор Мирзоевро бекор карда ҳукми ихроҷи маҷбурии ӯ аз қаламрави Русияро содир намуд. ин қарори додгоҳ ҳанӯз ҳукми иҷро нагирифтааст. Мирзоев ҳоло дар маркази нигаҳдории муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Тольятти нигоҳ дошта мешавад. вакили мудофии ӯ Александр Паулов ба додгоҳи вилояти Самара дар мавриди лағви шаҳрвандии Мирзоев ва ихроҷи ӯ шикоят бурдааст. Саид Асрор Мирзоев раиси созмони Пайванд ва ҳамчунин узви шӯрои ҷамъиятии сафороти Тоҷикистон дар Русия буд, ки асосан раҳбарони диаспораҳои тоҷикон дар минтақаҳои гуногуни Русияро дар бар мегирад. сафороти Тоҷикистон дар Русия ҳанӯз дар бораи боздошти Саид Асрор Мирзоев вокуниш накардааст. шаҳрдори Исфара Баҳовиддин Баҳодурзода ба аёдати се хонаводае рафтааст, ки наздиконашонро дар 2 соли гузашта дар пайи муноқишаҳои марзӣ бо Қирғизистон аз даст доданд. ба қавли сухангӯи шаҳрдорӣ Иқбол Тишаев ба ин оилаҳо кӯмаки якдафаинаи ғизоӣ ва молӣ тақдим кардааст. Баҳодурзода ба аъзои хонаводаи қурбониён гуфтааст, ки маъмурияти шаҳрӣ кӯмаки солонаи пулиро аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ ба суратҳисоби онҳо интиқол додааст. ёдовар мешавем, ки омӯзгор Ҳусейн Ҳакимов, сокини маҳаллаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯ дар ҷараёни муноқишаи марзӣ 13 марти соли 2019 ҷароҳати вазнин бардошт. баъдтар ӯ дар беморхона даргузашт. сокини Ворух Расоиддин Тишаев 14 марти соли 2019 ҳангоми ҷанҷол дар марз аз ҷониби снайпери қирғиз кушта шуд. сокини ҷамоати Ворух Ҷалол Кароев низ ҳангоми чунин муноқиша 22 июли соли 2019 ҷон дод. русия шумораи бурсия ё худ квотаи таҳсил дар донишгоҳи кишвараш барои донишҷӯёни хориҷиро бештар кардааст. қарор дар ин заминаро нахуст вазири Русия Михаил Мишустин ба имзо расонд. тибқи ин санад теъдоди квотаҳо дар соли 2021 барои 18 000 донишҷӯ, соли 2020 барои 23 000 ва шурӯъ аз соли 2023 ба 30 000 нафар расонида мешавад. соли ҷорӣ Русия барои таҳсил дар макотиби олии ин кишвар барои 15 000 донишҷӯи хориҷӣ квота ҷудо карда буд. аз ин шумора имсол Тоҷикистон ба мисли солҳои қаблӣ 630 квотаро соҳиб шуд. аммо бинобар пандемияи COVID-19 беш аз 4 000 муҳассилини тоҷик натавонистанд барои идомаи таҳсил ба Русия сафар кунанд. дар ин миён онҳое низ ҳастанд, ки имсол тариқи квотаҳо ба донишгоҳҳои Русия дохил шуданд. дар ҳамин ҳол сафири Тоҷикистон дар Русия мегӯяд, феълан бинобар баста будани марзҳо сафарбар кардани донишҷӯёни тоҷик ба Русия ғайриимкон аст. дар сурати беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ дар аввалин фурсат онҳо интиқол дода мешаванд. пештар мақомоти Тоҷикистон ва намояндагии расмии Русия дар душанбе гуфта буданд, ки донишҷӯёни тоҷики донишгоҳи Русия онлайнӣ ба таҳсил идома бидиҳанд. дар зин барои онҳое ки ҷадвали парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистонро донистан мехоҳанд, бинандагони азиз, фардо 30 декабр 6 парвоз дар нақша гирифта шудааст. ширкати Somon Air 3 парвоз аз Москав ба Душанбе анҷом медиҳад ва мусофиронро интиқол хоҳад дод. 3 парвози дигар аз Екатеринбург, Новосибирск ва Сургут ба пойтахти Тоҷикистон сурат мегирад. бояд бигӯям, ки тибқи ҷадвали таҳризишуда рӯзи 31 декабр ин ҷадвал ба анҷом мерасад. ҳанӯз ҷадвали нав эълон нашудааст ва дар бораи эҳтимоли кушода шудани марзу роҳандозии парвозҳои доимӣ ҳеҷ хабари тозае нест. дӯстони азиз, сомонаи форум 18 ки масъалаҳои озодиҳои диниро пайгирӣ мекунад дар як гузориши комил вазъи озодии баён дар Тоҷикистон дар соли 2020ро баррасӣ ва ин кишварро барои нақзи озодиҳои динӣ сахт интиқод кардааст. дар гузориш аз 15 озодиҳои динӣ ном бурда шудааст, ки ба гуфтаи муаллифони гузориш дағалона аз сӯи мақомоти тоҷик поймол карда мешаванд. ин озодиҳо сар карда аз маҳдуд намудани теъдоди масҷидҳову маҳдудият дар дохили онҳо, манъ кардани фаъолияти
мадрасаҳо, пӯшидани ҳиҷоб, маҳдудиятҳо дар маросими ҷаноза, ҳабси пайравони ислом ва шоҳидони яҳво, ба иттиҳоми терроризм, сензураи давлатӣ дар маъни бархи адабиёти динӣ ва сомонаҳо ва манъ кардани фаъолияти гурӯҳҳои сиёсии мазҳабӣ мебошад. дар ин гузориш ҳамчунин дар бораи маъракаи барӯйхатгирии аҳолӣ ҳам танқид карданд, ки дар ҷараёни он ба кадом дин мансуб буданро аз шаҳрвандон мепурсиданд. дар гузашта мақомоти тоҷик ин гуна арзёбиҳо ва интиқодҳои созмонҳои байналмилалиро дур аз воқеият хонданд, ки ба гуфтаи онҳо бисёр вақт беғараз ё одилона нестанд. мақомоти афғонистон мегӯянд 3 сенатор ё худ вакили маҷлиси болоии парламенти ин кишвар ҳангоми гирифтани ришваи баробар бо $40,000 дастгир шуданд. идораи тафтишоти кул ва ё раёсати амнияти миллии афғонистон рӯзи 28 декабр изҳороти пахш намуда хабар доданд, ки сенаторон аснои як амалиёт дар вилояти Балх боздошт шуданд. номи ин вакилони маҷлиси болоии парламенти афғонистон ошкор нашудааст, вале гуфта мешавад, ки онҳоро барои назорати вазъи молии Балх ба ин вилоят фиристода буданд. волии Балх Фарҳод Азимӣ мегӯяд 3 нафар ҳангоми гирифтани пора дар идораи андоз боздошт шуданд. ӯ афзуд, ки сипас сенаторани боздоштшударо ба Кобул ирсол намуданд. маҷлиси болоии парламенти Афғонистон то ҳол ҳабси вакилонашро тавзеҳ надодааст. дар суҳбат бо радиои Озодӣ дафтари матбуотии президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ гуфт, ки 2 нафар аз курсиҳояшон дар парламент маҳрум шуданд, зеро онҳоро раиси ҷумҳур вакили маҷлиси болои парламент таъин карда буд. ба гуфтаи сухангӯи президенти Афғонистон, нафари сеюм сенатор интихоб шудааст. тибқи навиштаи расонаҳо, ин аввалин ҳабси сенаторон бо иттиҳоми фасод дар Афғонистон мебошад. созмони Transparency International, ки мизони фасод дар саросари оламро таҳқиқ мекунад, муайянвар дар шохис ё худ индекси фасод Афғонистонро дар миёни 180 кишвар дар ҷойи 173 гузошт. дар Тоҷикистон бошад, дар нисбати як мансабдори ҳукумати Душанбе ҳам парванда боз шудааст. اجنسی ضد коррупсия میگوید بهروز مختارов با اون متهم می شود که از شهروندان برای خصوصی کردن مالکیت کمونالی پول می گرفته است. به قبل منبع گمانبر سال گذشته از دو شهروند برای توسط مزایده شخصی کردن منزل استقامتی کمونالی در مجموع حدود 250,000 سومانی گرفته است. حالا نسبت مختارов برای قلابی پرونده آغاز و جهت بررسی به دادگاه ارسال شده است. معلوم نیست که خود فرد متهم به اتهام اعلان شده چی نظر دارد. президенти мунтахаби амрико ҷо байден мегӯяд алоқа байни мансабдорони маъмурияти президент Дональд Трамп ва дастаи давраи гузариш ки зери назорати ӯ қарор дорад дар масъалаҳои калидии амнияти миллӣ бо монеа дучор аст. рӯзи 28 декабр байден гуфт ки дастаи зери раҳбарии ӯ бо монеаҳое рӯбарӯ шудааст ки аз тарафи раҳбарони вазорати мудофиа ва идораи маъмурияти буҷа гузошта шудааст. ба гуфтаи ҷо байден дастаи гузариш бояд дар масъалаи барномарезии буҷаи вазорати мудофиа ва дигар идораҳои давлатӣ маълумоти комил дошта бошад то ин ки душманон аз нофаҳмиҳо ва камбуди маълумот истифода набаранд. пеш аз ин изҳорот байден ва нои президенти мунтахаби амрико Камала Ҳаррис бо мансабдорони амнияти мулоқот карда буданд. дар пайи нашри изҳороти байден Крис Миллер иҷрокунандаи вазифаи вазири дифои амрико иброз дошт ки ҳамкорӣ бо дастаи гузариш ба таври ошкорову сӯзанда идома дорад ва вазорати мудофиа аз он пуштибонӣ мекунад. бонки осиёи рушд барои азнавсозии роҳи ҷануби Тоҷикистон $67 миллион ҷудо мекунад. вазири молияи Тоҷикистон дирӯз бо намояндаи бонки осиёи рушд дар ин замина ба маблағи умумии наздики $73 миллион сӯзишномаи грантиро имзо намуданд ки беш аз $5 миллион он саҳми Тоҷикистон мебошад. таъкид мешавад ки ҳадафи ин лоиҳа беҳтар кардани ҳолати роҳҳо дар ҷануби Тоҷикистон аз ҷумла Данғара, Оқмазор ва Олбук, Кангурт инчунин баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ тавассути ташкили ҷойҳои навикорӣ дар ҷараёни татбиқи ин тарҳ аст. роҳандозии лоиҳа соли 2021 оғоз шуда, муҳлати анҷомёбиаш дар соли 2024 ба нақша гирифта шудааст. вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд ки беморхонаи шаҳрӣ ба номи Карим Ахмедов ва ё худ якум советскии Душанбе ба фаъолияти муқаррарии худ баргаштааст. ин беморхона аз моҳи май имсол ба қабули беморони коронавирус машғул буд. ҳафтаи гузашта беморхона охирин беморони коронавирусро рухсат кардааст. ба гуфтаи вазорат бинобар кам шудани муроҷиати гирифторони COVID-19 акнун беморхона ба кори муқаррарии худ бозгашт. тибқи омори расмии вазорати тандурустӣ дар як шабонарӯзи гузашта 32 ҳолати нави гирифторӣ ба коронавируси нав ошкор шудааст.
و بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برای شما درباره قرب اسعار خارجی معلومات میدیم. بانک ملی نرخ $1 رو امروز 11 سوم و 30 درم و 1 یورو رو 13 سوم و 80 درم مقرر کرده است. قرب روبل روسیه نسبت دیروز 80 درم بلندتر شده است. امروز 1000 روبل روسیه 152 سوم و 30 درم نرخ دارد. با سپاس از یکایک شما دوستان بینیت گرامی برای همراهی. من شما را 3 ساعت پس در برنامه خبری منتظر خواهم بود. روزی با قرار داشته باشید و تشکر که با ما هستید.